بین ما دا وقت دوریمون ITIM.TG بشنو صدامو کسی که برای من همه کس شیدی نه که برای تو من هیچ کس شیده نتونستم شان امسی VIP-TG دختراки современный бакала гириф руймола удалит когда инстаграм ҳамаи суратора дига нараф калянбар дига дигона бозӣ накард у нақси диккат короира ман сухан кардам бовар кард вақте ма гуфтам тоқатии ҳаётам бовар кард вақте гуфтам то охир местида ёдам платья короткие я лишит бакр таёстин дарост на гафри на укладка дختараки румолдоз да байни дختарошон дига наметоф да селфи дига ягон кас да одноклассник надидиш сети дигоно шама ҳайрон чӣ шида дихта чо мекни кира нағзидай ты гап за чӣ эмо ба ҷош мекни фақат механди тамом мегуфт мебинен ягон рӯз ду чашми ҳуши хаёлаш телефон да буд шабу рӯз фақат смс мехонду смс ҷавоб медод барои ма тайёр буд ҳама чӣ да ҳама чиша медод неки чашми маданатов ки ӯ барои ма дига шид дили кӯдакии ю калон шид ака зинда шиду против набуд қичоқу мачаке да буд да байн мон камтар романтика мехост роза ва борон ама гуфтам ишқ дуруғай романтикаи понта прогулка мефората файродка дигонота ма кор доштам кадом вақте ки ю мара мехост а ӯ бояд пайдо шава вақте ма ӯра мехостам ишқ а як тараф буд фақат да ю тараф ай тарафи ма квартира буд пива фақат кайф тоқат кад ки дига мешам не ки результат нол буд давои дарди сари ю ма невикетам нол буд вақтои охир да қичоқаш ба ҷой ма таксариш буд да гӯшаш гапҳои шириным репой скачат кад да гиш буд не ки номи худаш не номи буд ӯ ба чизое ки меарзид нарасида буд эй маликаи шаҳри дард ишқомата кадай хам қасри орзуи яхита об кад офтоби ғам тини ҳоли ишқи хита шинонди замини шурда дӯст доштан маи бедила хун додан да каси мурда байни мо соло давидан фата да лабханда надод ба дили ғам дида дил намехост по мерафт аруси ма арус шид гӯли дода шаҳбача да даст ранги кактус шид гирда атроф музика хирсандида дарун нола косаи ёби никоҳ да чашм косаи хунова мара паре надон дига хиёл ки ҷурат будам маи бедил дар ҳаётат ранги як сурат будам ту бира биқабзин